пирӯзии Хабиб Нурмагамедов ва хушҳолии садҳо ҷонибдораш дар Тоҷикистон. Тамошобинони азиз, умедворам ба шумо хуш бигзарад. То охири видео бо мо ҳамроҳ бошед. Мекунам бо шумо ҳастам то якчанд дақиқаи дигар. Ноҳид Муродов. Хабиб Нурмагамедов, варзишгари маъруфи Доғистон, ба рақибаш дастин поре аз Амрико пирӯз омад ва унвони қаҳрамониро дар созмони UFC ҳифз кард. рақобати Нурмагамедова поре шаби 7 ва 8 сентябр дар шаҳри Абу-Даби, Имороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуд. Сабқат хеле пуршиддат ҷараён гирифт. Нурмагамедов дар даври сеюм бо роҳи буғӣ кардан пореро шикаст дод. дар Тоҷикистон садҳо нафар ин мусобиқаро тавассути экранҳои бузург тамошо ва бештари онҳо Нурмагамедовро ҷонибдорӣ намуданд. қаблан масъулони нуқтаҳои букмекерӣ дар Тоҷикистон гуфта буданд, ки барои сабқати Нурмагамедов ва поре шартбандиҳои зиёдеро қабул карданд. Нурмагамедов қаҳрамони мутлақи созмони UFC дар вазни сабук аст ва поре соҳиби ҷоизаи муваққатии ин созмон мебошад. Хабиб Нурмагамедов дар моҳи октябри соли гузашта Конор Макгрегор, варзишгари ирландиро шикаст дода буд. ин варзишгари доғистонӣ дар феҳристи маҳбубтарин варзишгарони созмони UFC дар мақоми дуввум меистад. тибқи навиштаи маҷаллаи Forbes, ӯ дар соли 2018 дар миёни варзишгарони Русия аз ҳама бештар баромад дошта буд. Нурмагамедов соли 2017 ба Тоҷикистон барои дидани мухлисои худ ҳам омада буд. шумо дар канали Live TG қарор доред. тамошобинони азиз, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунеду фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо одноклассик паделиса кунед, то ба мо илҳом меояд ба шумо видеоҳои хубтару беҳтарро пешкаш кунем. боқимонда бо ёди худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед.